ҳамасола дар фасли тобисон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳодисаҳои ғарқшавии сокинон бахусус наврасону ҷавонон мушоҳида мешавад. мутахассисони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон яке аз сабабҳои асосии ғарқшавии сокинонро ба эътиноию каммасъулиятии бархе аз волидайн рабт медиҳанд, ки фарзандони худро назорат намекунанд. бо сабаби гармии зиёд талабот ба обозӣ меафзояд. обозӣ барои солимии инсон ва фаъолияти рӯҳиву ҷисмонӣ муҳиму зарурӣ мебошад, вале фаромӯш набояд кард, ки муносибати нодуруст бо об фалокатовар низ хоҳад буд. ҳар сол дар ин мавсим даҳон нафар наврасону ҷавонон аз сабаби нодурусти қоидаҳои шиноварӣ ҷони худро аз даст дода, пайвандону наздиконро ба ғаму андӯҳ гирифтор месозанд. тибқи маълумотҳои умурии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Хатлон то ба имрӯз як нафар шаҳрвандону ҷавонон дар кӯлу дариҳо ҷони худро аз даст доданд. вобаста ба пешгирӣ намудани ҳодисаҳои ғарқшавӣ дар шаҳр ноҳияи вилояти Хатлон аз тарафи кормандои раёсати кумита дар вилояти Хатлон, шуъба бахшҳои шаҳр ноҳия ҳолатҳои фавқулода дар шаҳр ноҳия аз тарафи мутахассисон афсарон корҳои фаҳмонӣ гузаронида мешаванд. аз таҳлилҳои табибон бармеояд, ки дар бештари мавридҳо ғарқшавии сокинон бино ба риоя накардани қоидаҳои оббозӣ ё надоштани маҳорати оббозӣ боиси ғарқшавии онҳо ва дигар ҳодисаҳои нохуш мегардад. ба андешаи мутахассисон барои оббозӣ дар рудхонаву каналҳои бузурги обгузар бояд бадани инсон мутобиқ бошад. дар ҳолати яку якбора ба оби хунук даромадан бадани инсон аксуламал нишон дода, рагҳои бадан карахт мешаванд ва шахси ба об даромада худро идора карда наметавонад. кӯдакон дар ҳамин дайраҳо дар кӯлҳо ба обозӣ мераванд. ин ба саломатии инсон дар ҷойҳое ки дайраҳое ки оби равонан тез аст, набояд ҷойҳое ки барои обозӣ манъ карда шудааст, набояд онҳо дар онҷо дар он дайраҳо обозӣ кунанд, чунки ин метавонад оқибат аз таъсири оби хунук ба рагкашиҳои мушакҳои бадан оварда ва ба ғарқшавӣ гирифтор мекунад. аз ин лоиз бештар тавсия дода мешавад, ки ҳамин кӯдакон дар ҳавзҳои тоза обаш ҳар рӯз нигоҳ карда мешавад, дар ҳамин ҳавзҳо ба обозӣ шурӯъ кунанд ва бо назорати ҳамин тренерҳо ё ки устодони барои шиноварӣ вобаста шудааст, дар ҳамин ҳавзҳо обозӣ кунанд ва ба организми онҳо ин обозӣ кардан зарар намерасонад. барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ пеш аз ҳама падару модарон бояд фарзандонро беназорат нагузоранд, зеро баъзан волидайнро мушоҳида мекунем, ки фарзандони худро ба лаби кӯлу дарёҳо бурда иҷоза медиҳанд, ки дар минтақаҳои хавфноки руду ҷӯйҳо обозӣ кунанд. дар бештари мавридҳо сокинон гумон мекунанд, ки фарзандони худро дар ҳолати мабудо аз ғарқшавӣ наҷот дода метавонанд, аммо дар обҳои каналу ҷӯйборҳо обозӣ кардан барои хусусан наврасон хеле хатарнок аст. мушкилоти асосӣ ин аз тарафи падару модарон, яъне ки назорати ноболиғон зиёдтар бояд шавад. чӣ хел ки таҳлилҳо нишон доданд 80% яъне ки ғарқшудагиён ин асосан яъне ки аз синни 1 сола то синни 6 сола ва 7 сола мебошад, ки аз тарафи падару модарон ва беназорат мондагианд. дар ҳамин ҳудуди вилояти Хатлон кадом дарё канале ки мегзарад дар ҳама ҷош шиноварӣ кардан қатъиян манъ аст. дар ҳар як ҷои минтақаҳои хавфноки ҳастанд шиори овозие ки бо тарзи навиштаҷотҳои калон насб карда шудааст, ки дар ин ҷо қатъиян манъ аст ё минтақаи хавфнок ё ҷои мамнӯъ эълон карда шудааст. ба андешаи коршиносон яке аз сабабҳои майлу рағбати кӯдакону наврасон барои оббозӣ дар дарёву каналҳо ин нисбатан кам будани шумораи ҳавзҳои шиноварӣ дар шаҳру ноҳияҳо мебошад. шаҳри Бохтар, ки зиёда 100 000 аҳолӣ дорад, дар он шумораи ҳавзҳои шиноварӣ хеле кам мебошанд ва талаботи сокинонро қонеъ карда наметавонанд. тибқи мушоҳидаҳо дар ҳавзҳои шиноварӣ барои 1 соати оббозӣ 10 сомонӣ бояд пардохт кард, ки на ҳамаи падару модарон имкони таъмини талаботи ҳаррӯзаи фарзанд
фарзандонро доранд. аз ин рӯ бештари ҳолат кӯдакон пинҳонӣ аз волидайн дар ҷойҳои ба ҳаёти онҳо хавфнок шиноварӣ мекунанд. бинобар ин аксарияти сокинони шаҳри бохтар бунёди теъдоди бештари ҳавзҳои шиновариро дар ҳудуди шаҳр муҳим мешуморанд. ба ин хотир сари ин масъала бояд масъулони мақомоти марбута бо соҳибкорони маҳаллӣ ҳамкориҳоро рушду ривоҷ бахшанд. албатта рӯз ба рӯз зиёдшавии шумори аҳолӣ бо талаботҳои худро ба миён мегузорад ва эҳтиёҷ ба ҳар гуна иншоотҳо, хусусан ба иншоотҳои варзишӣ ки имрӯз ҷавонони мо як иқдом доранд, як маром доранд ки ба чунин ба корҳои варзишӣ машғул шаванд ва таъмини онҳо бо иншоотҳои варзишӣ ин яке аз вазифаҳои аввалин дараҷа буда баҳри солимгардонии миллат мавқеи хотарро дорад. тибқи иттилоъ айни замон дар шаҳри бохтар се ҳавзи шиноварӣ фаъолияти назаррас дошта ҳамарӯза ҷавонону наврасон аз онҳо истифода мебаранд, аммо ин теъдод ҳавзҳои шиноварӣ барои аҳолии шаҳр басанда нест ва зарурияти бунёди чунин иншоот ба миён омадааст. дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри бохтар сохтмони 300 иншооти нави таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст ки аз ин шумора чанд адади онро ҳавзи шиноварӣ ташкил медиҳад. имрӯз се иншооте ки ҳавзи шиноварӣ ки дорем, албатта ин моро қонеъ гардондан наметавонад ва дар қисмати шарқи шаҳри бохтар тибқи нақшаи генералӣ сохтмони маҷмӯи варзишию фарҳангӣ ба нақша гирифта шудааст ки дар ҳақиқат дар ин маҷмӯа ҷойгир намудани иншоотҳои калони варзишӣ аз қабили ҳавзҳои шиноварӣ ки талабот ба стандартҳои ҷаҳонӣ мебошад ва ба ҳамагон маълум аст ки стандартҳои ҷаҳонӣ албатта як талаботи худа дорад, нозукҳои худа ва дар ҳолати аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирӣ ёфтани чунин иқдомҳо ва амалӣ шудани нақшаи генералӣ, албатта шаҳрвандони шаҳри бохтар боз ба як иншоотҳои нави соҳиби варзишӣ дастрасӣ хоҳанд пайдо кард. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар бо мақсади таъмини талаботи аҳолии шаҳр бо ҳавзҳои шиноварӣ кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки бо ҷалби соҳибкорону дигар сармоягузорон бунёди ҳавзҳои шиновариро низ ба роҳ монда мавриди истифода қарор диҳанд. мавриди зикр аст ки барои ҳар нафар аз бар намудани маҳорати шиноварӣ муҳиму зарурист, аммо омӯзиши оббозӣ ва умуман хоҳишмандон бояд ин машғулияти фароғатиро дар ҷойҳои муайян гардида ва бо риояи қоидаҳои дурусти оббозӣ анҷом диҳанд. аз ин хотир мутахассисони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти хатлон ба сокинон тавсия медиҳанд ки дар ин фасл дар баробари пешгирӣ аз ин гуна ҳодисаҳо фарзандони худро низ зери назорат гиранд. мутахассисони раёсати мазкур миёни сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом дода ҳамзамон дар чанде аз мавзеъҳои хатарнок аломатҳои манъи оббозӣ насб намуданд. айни замон дар вилояти хатлон бо мақсади сари вақт огоҳондани аҳолӣ пешгирӣ аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ ситод таъсис дода шудааст ки миёни сокинон пайваста корбарӣ карда мешавад. тавре мутахассисон иброз медоранд дар ин шабу рӯз шиноварии наврасону ҷавонон дар дарёҳо хатарнок буда ба сокинон тавсия дода мешавад ки дар маконҳои бехатару мутобиқ ба шиноварӣ машғул гарданд, зеро дар бештари маврид беэътиноӣ аз шиноварӣ дар ҷойҳои хатарнок ва беназорат мондани фарзандон боиси рух додани ҳодисаҳои нохуш мегардад ки аз ин бештар падару модарон ва пайвандони наврасону ҷавонон азият мекашанд.